aşığım işte. Belki de aşkın kendisini seviyorum. Belki de senin de ötende, senden de ziyade bir Asuman seviyorum. Ama bundan ne önemi var ki? Ben seni seviyorum ya. Ama burada böyle emanet gibi duruyor aşk. Шавчака ёдат кадам, ҷону медонӣ, нақл мекунам ҳамаша гӯш кадам метонӣ. Ай рӯзои омадад, ё ай рӯзои рафтад, ай салом медодад, ё ай дили шикастад. Гуногона мекунам тақдираи дов ҷони ман, валиш бура агар бутони кати бар ҷони ман. Комуз мебарам дар ғамот ки ай мефаҳмира, ё то дар ишқи ту ҷонам бону пеши буд. Дӯстола бадан сидгири дар ҳай бандидор, қоил мешаи вақ ҷон ман маро кадо фидо. Медонум гӯш мекунӣ мара, ёд мекунӣ ту мара. ҳазору чанд саду чанд бор нагуфтим будай ман нара. Эбой мара бас ку валло ай бихитар медонум, дигар дар ягон зат банда бовар кардан наметонам. Дилай дил монда билад кира гуногор кунам, ӯра мегӯм мегавам шаби ман дар ин ҷо набуд. Bedardonda magӯ дарди диладро, каси дарди дила надиде намефаҳмад. Фаҳмидеси ӯ одаме ки дарда дидаге мефаҳмад. Сад бугӣ ки ай мазоқат мекунад. Ай бигин одам набудӣ, тира азоб додем, бигин бисёр механдидӣ, ай хандат безор будем. Хайр биё худат бугӯ ман одами бад будам, алло шоҳидай ман алкашу банги набудам. Можид ман пулдор набудам, ё ки хушрӯ набудам, яки қасам ба ҷони худат ман тира дӯст медоштам. дар ҷои татира чени ман лағзида наметонист, ё шугуфтан бурда будӣ, хушбахтат карда тонист, не ки тонист. Далира ай маҷнун